аз рӯи нақша пагоҳ бо вақти хитой дар макони соатҳо мешавем. аз ҷойҳое ки мо соат мегирем ҳама даромада наметавонад. онҷо танҳо нафарҳое ки бизнеси калони соат доранду зиёд мегиранд онҳо имконият доранд. вале пагоҳ барои шумо низ имконият аст, чун мо онҷо барои интихоби соатҳои худамон дохил мешавем, ки рост аз завод аст, бе ягон миёнарав. инҷо асосан соатҳои сифати хуб ва нархашам он қадар арзон нест, тақрибан аз 1000 сомонӣ зиёд аст. вале ин соатҳоро шояд шумо аз худи хитой аз бозорҳояш 2 ё 3 маротиба қиматтар гиред. агар шумо барои худатон як дона сифати хуби соат ё барои бизнесатон хариданӣ бошед, инҷо метавонед муроҷиат кунед ва аз Telegram якчанд намудашро дида интихоб кунед. вақт хело кам аст.